бардорӣ на дукони 121 бардорӣ дукони май бардорӣ на тамошо кунед бозори фаровон ай нигоҳ кунед тамошо кунед шумо телефонотон биёрем бардор болоштум тени хеле ҳам меша бардор шаҳри Қурғунтепа кӯчаи баҳорам бардор точка дорем бозори фаровон нам дукони 121 бардорӣ на тамошо кунед ҷаллабои хел модели телефон ҳаст бардор тамошо кунед я шогирда бина ма гап зани арзон мекунам метатуна бардор алиши кредита пешхидам бина марҳамат бардор номери 907 89 18 каду мақсад намедона бия шаҳри Қурғунтепа бозори фаровон дукони 121 ай на бардор марҳамат тамошо кунед ина лабои модели телефон ҳаст бардор эс такси заргар эс ай тараф такси заргар мехи усиш ай тарафи гасинса мена бардор марҳамат тамошо кунед чи модель телефони дар кор номери 907 89 18 пай намуд карта дорем бардор доставка любой ҷои Тоҷикистон бе пул мақсад на бардор дукони 121 номерро мемонам номери 907 89 18 шаҳри Қурғунтепа бозори фаровон ай бардор магазини акай сапон ай ҳам ай дукони арзон мета кредит мета бе фоиз мета ина марҳамат бардор